салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. барои бозӣ кардан мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем. Регистратсияро метавонем бо воситаи Google аккаунтмон бигзарем. вайтира зер мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва метавонем пулкоркунимонро сар кунем. дар барнома мо танга ҷамъ мекунем ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар боло баланси моро нишон дистед. дар баланси ма 3 танга ки нархаш 0.03 рубл мешавад. Получат монет ки можно каждые 15 минут ждем вас через 15 минут. ма ҳами кран танга гирифтагӣ будам ва ҳозир 12 дақиқа дига бояд ждат кунам ки бо бутоном танга бигирам. поёнаш давша таймера нишон додисад ки баъди 12 дақиқа мо метавонем танга бигирем. аз тарафи дасти рост боша рефералла нишон додагӣ ва ҷа реферални код дора. ҳамин реферални кода дӯстотон агар дар ҳамин бозӣ бинависа отправита зер кунад, шумо дополнительный пул кор мекунем ва вайёрам бошад бо 5 танга кор мекунам. ҳар 15 дақиқа пас барнома да медорем ва получид монетира зер мекунем ва 3 танга кор мекунем. помоша интихоб мекунем. дар инҷа курси бозира нишон додиса 1 тангаш боша 0,01 рубл мешавад. 100 тангаш боша 1 рубл мешавад. реферални система 10% отчисляется с каждого вывода реферала, яъне ки реферални системаш 10%. ҳар касе ки промокоди шуморо реферални коди шуморо бинависад 10% кор мекунем. в случае возникновения проблемы ошибок напишите нам группа ВК. группаи контакт дора ҳамин бозӣ метавонад агар ягон хатогӣ шид, ягон пулто нагузашт, группаи контактшонда медорӣ менависед хатогиёшона ки мисол пул нагузашта бошад ва ҳатман пули шуморо мегузаронанд, хатогиро мебинанд, дуруст мекунанд. метавонед правиларо бихонед ва вивод на пайр пашагам. агар шумо дар пайр ягон бор пул гирифтагӣ набошед, вивод на пайр пашагам амира мекушоед, мехонед дар инҷа ҳамаша гуфтагие ки чӣ хел пулотона дар кашлоки пайр гирифта метавонед. ва метавонед политика конфиденсиалността бихонед, ё ки агар бозии шумо да маъқул нашида бошад, удалид аккаунта зер мекунед, бозитон удалид мешавад. мегузарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан настройкиро интихоб мекунем. пуломона метавонем дар кашлоки юманӣ бигирем. дар кашлоки юманӣ минимал каш 100 танга, 100 тангаш 1 рубл мешавад. 100 танга ки кор карде, рақами кашлоки юманитонро менависед, виплатара зер мекунед, пул дар баланстон мегузарад. ва тарзи дигари пулгирӣ боша МТС, Билайн, Мегафон, симкартҳои Россия. дар симкартҳои Россия минимал каш 100 танга ҳай. тарзи дигари пулгирӣ боша кашлоки пайра, дар кашлоки пайра минимал каш 100 танга ҳай. введите реферальный код другого пользователя и получаете 5 монетов. дар ҳамин ҷара реферальный коди ягон каси дигара ки нависте отправита зер карде, ҳамин поёнашда реферальный коди шуморо нишон медиҳад. ҳозир бозии май ва бозира ки ма кушодагим, ҳозир реферальный коди мара нишон додиса. хел реферальный кодтона копировать мекунед, дӯстотонро роӣ мекунед, установка кардан бозира дар ҳаминҷа реферальный кодро навистан отправита зер кардан ва ё 5 танга кор мекунад, шумо ҳам бошад дополнительный пул кор мекунед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.